салом алейкум дӯстон, хуш омадед ба канали Сомониён. Навори навбатӣ боша мошинчаи мини купер фурӯшӣ дӯстон, срочна фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе буда. Солаш 2012, бензин қатъи мебошад, моторш 1.6, коробка передача автомат, пробег 36 000 км маги гаштагӣ, блютуз дора, панорамная криша дора, салон кожа мебошад, баллоно нав, нарх 650 000 сомонӣ бо савдо мешавад гуфтааст. Телефони соҳибаш 97 77 90 77 97 77 90 77 дӯстон, метавонед занг занед, муроҷиат кунед. Агар реклама дошта бошед ба монанди ҳамин хона, мошин ё ки дигар намуди техникаҳо дӯстон, имои ватсапи мо барои реклама 2 440 25 92 метавонед муроҷиат кунед. 2 440 25 92 ватсап ва имои мо мебошад. Агар реклама дошта бошед метавонед муроҷиат кунед. Дастгирии каналро фаромӯш накунед дӯстон. лайкҳои худро дариғ надоред. ҳамарӯза дар канали мо мошин ва хонаҳои фурӯшӣ мешавад, тамошо кунед дӯстон. мо ба наздикӣ ният дорем ки мошинҳои қиматтарини тоҷикистонро ба навор гирифта радди интерес монем дӯстон. Агар шумо тарафдор бошед метавонед дар комментария нависед ки мо монемам хеле мошинҳоро ё ки не барои савдо не, фақат барои интереси мардум. Якҷон ташаккур барои диққататон.